Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна мешавем, нашод, лайк, комментария фаромӯш намекунем. Хоб айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Сино 102 микрорайон хонаи фурӯши рӯпарӯи Родом ба лисаи 3. Ана ҳамин хонаи фурӯши аст дӯстон. Айни ҳол дӯстон сохтумонаш рафта истодааст, тиризаҳояшро часпонда истанд, баъзе соседои хонао ремонт карда истодаанд. Фасадаш ана ҳамин мешавад дӯстон. Тиризаҳояш ана ҳамин як тириза, ду тириза, як, ду тириза аз тарафи роҳ аст дӯстон. Ду дархона коробкаи холӣ аст дӯстон. Ду дархона мекунен 58 квадрат. ҳозир рафта ҳоли маълумотша медиҳем дӯстон, номероро мемонем, занг мезанем дар мавриди хона рӯпарӯи ба лиса. хоб дӯстони азизи ман, ана бар 7 этаж баромадем. ростаки аз тарафи дасти чап хонаи фурӯшӣ мешавад дӯстон. ростаки калидор, ванна, ҳоҷатхона, шкатур кардагия дӯстон, стяжкашам ҳамаш қоидавияи монтажшам гузарондагӣ 33 та разветка мақсад ҳамаш қоидавияи. хоб калидор дар як ҳоҷатхона ва як ванна мешавад дӯстон. аз тарафи дасти чап кухня мешавад. ана тиризааш мақсад мечаспонад. чени 6-7 моҳ бояд ин домро супоранд дӯстон. баъзе соседҳо уже ремонт карда истодаанд. инҷо кухня аст дӯстон ва як хона аз ин тараф, як хонаи калон, бениҳоят калон аст. метавонем ки мақсад ду хона кунем. ду хонага гуфтем, ана ҳамин плани ду хонага аст дӯстон. аз ана инҷо тақсим мешавад. як дар мақсад метавонед ду хона дарун ба дарун кунед, ё ки як дар аз тарафи кухня мешавад дӯстон. аз тарафи кухня як дар мемонем, як дараш аз ин тараф. хона паҳми калони хушрӯ аст дӯстон. рӯпарӯи ба лисаи Родоми 3 гуфтем дӯстон. ана Родоми 3. хоб дӯстон, хонаро дидем. хариду фурӯш шартномавӣ аст. як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сино 102 микрорайон рӯбарӯи Родоми 3. доми 15 ошона, хона дар 7 ошона қарор дорад. 58 квадрат, ду дархона, расшоти ду дархона гирифтагианд дӯстон. нархи ин хона $36,000 амрикоӣ муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 937 23 29 58. як номери россия дӯстон. ватсап +7 908 572 62 93. ватсап дар ана ҳамин номер дӯстон. дар ана ҳамин номер занг мезанем. номерҳо маълумоти пурра ин хонаро соҳиб мулкаш медиҳад дӯстон. нашод хонаи фурӯшӣ дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат мекунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. хоб аз тарафи шумо лайк, обуна шудан. раҳмати калон барои диққат.